Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Инак дар канали Мошинбозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Бо дархости мухлисо имрӯз кадом мошиное ки дархост карда будед, ҳамонро ба навор мегирем. Дӯстон, ҳатман ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Ба канали мо обуна шудан ягон мушкилӣ надорад. Ҳама кисе бародаро дастгирӣ мекунем. Майна як сир. Давлат омдига ку. Давлат омдига ку. Давлат Техазмотра шайми? Як сол не нахе. Намедонам. Давлат омдигишка пули шура даку. Ту давлат омдига ку. Мери даку истома мегу. Ози мери хонум дашта шаф. Ози хонум шаф мери бо биёфта меброн даку бо сисом сисом пул або чек пул або худаш мекунад. Намедонам. Е. Нешта? Ҳазору шишсад. Мошинча зӯр, ама зӯр гуфта ки чиқимашам со бигиред. О гагала чиқимаш ага. Е худо хат чиқим. Балон кай пускай куна сонде не. Не, ин бачо бар миёди. Ин бачо бар балон мемонад ҷо. Мегада. Чанд кило моли набошад, не? Не. Мана бо. Давлат омад. Гуфтиги пул омад. Ки да колям? О дер не Ти дасту ти. Ти да ку. Ман ёвар ёвар накун. Гурса шуда. Караги када бураф никуну ман не гуфтам де када ман. Намешад. Там пул. Чама чанд ки чама? Чамаги. Тида ку мана ӯ. Тида мана. Давид 200 ми? Opel Astra G, солаш 98. Чор баллон дар ҳолати хуб. Ин багажаш, газаш таблетка. Ин ду электрии пеш, коробкаш механик, ин CD плеер, пробегаш 282 ҳазор километр. Ин салони мошин дар ҳолати хуб. Ва ин салони қафои мошинам дар ҳолати хуб. Ёдовар мешем, санҷиши техникаш яксолина мебошад. Мотор 1.6, сӯзишвори газ бензин, газаш простой, мотор 1.1. Расходаш 10 95 90 мегардад. Ин моторашам дар ҳолати хуб. Ин чашкаҳои пешмошин дар ҳолати хуб. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 905 90 00. Opel Hatchback, солаш 92. Чор баллон дар ҳолати хуб. Ин багажаш, ин газаш. Чанд литра газаш? 27 литра. Газаш 27 литра. Коробка механик, магнитофон FM, пробег 327 ҳазор километр. Мани ҳолати салони мошин. Қафошам мебинем. Мани ҳолати салони қафои мошин. Ҳолаташ хуб. Ёдовар мешем, санҷиши техникӣ яксолина дорад. Мотор 1,6, сӯзишворӣ газ, бензин. Ин ҳолати моторам дар ҳолати хуб, мани ҳолати пеши мошин. Расходаш чанд? 10 та газ ки 100 та мегардад. Расход 10 та газ ки 100 километр мегардад. Моторашам дар ҳолати хуб. Нархи мошин 25 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 789 19 69.